салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Оғоз мекунем. Як довар дар дақиқаи 86 бозиро хотима додааст. гумонам ба қавли худ амон ё аз ҳад саросема буд, ё аз ҳад гурусна, ё воқеан узр дошт ва ё девона. ин дар як мусобиқаи сатҳи болоии ҷаҳонӣ ҷоми миллатҳои Африқо дар вохирии мунтахабҳои Мали ва Тунис ба миён омад. довари бозӣ Ҷани Сиказве дар дақиқаи 86 ҳуштаки хотимавиро кашид ва кулли одамонро дар ҳайрат гузошт. баъдан тунисиҳо бо ӯ дар муноқиша хестанд ва эътирозашон қобили қабул шуду. довар бозиро идома дод, вале дар хотимабахшии бозӣ боз ба иштибоҳ дучор шуд. ӯ бозиро дар дақиқаи 89 анҷом кард ки боз сабаби муноқиша гардид. дар ин баробар ӯ дар 10 дақиқаи охир 3 маротиба аз системаи вар истифода бурд ва як пеналти таъин намуду як бозингари дастаи Малиро бо корди сурх ҷазо дод. баъди бозӣ футболбозон ва аъзоёни дигари дастаи Тунис бар сари ӯ ҳамла карданд ва чизе ки довар ва шарикони дигарашро наҷот дод, ин сари вақт ҳозир шудани ҳайати муҳофизон буд ки доваронро то утоқи либоси васкунӣ дифоъ карданд. шумо ҳамин хел воқеаро ягон бор мушоҳида кардаед? ҳатто дар футболи деҳа иштибоҳи чунин доварро меқапанд. эҳтимол меравад ки соати довари мазкур чанд дақиқа зудтар кор кардааст. ҳатто дар навор дида мешавад ки чӣ хел довари мазкур дар дақиқаи 79 бозӣ ба шариконаш ишораи онро мекунад ки 5 дақиқа вақти иловагӣ медиҳем. ҷамъоҷамъ бо 5 дақиқаи иловагӣ аз соати дасти довар бозӣ дар соати дасти мо дар дақиқаи 86 хотима ёфт. ин мавзӯъ ҳоло сару садоҳои зиёдеро ба бор овардааст ва то ҳол худи довар ҳам ягон изҳороти рӯшан надодааст. вале ҳамин рӯз хабарҳо пайдо шуданд ки конфедератсияи футболи Африқо атрофи ин қазия таҳлилро шурӯъ карданд ва ба зудӣ ҳақиқати ҳолро шарҳ хоҳанд дод. охир маро мебахшед, агар ҳамун бозии дастаҳои Мали ва Тунисро тамошо мекардед, боварӣ дорам ки то охир не, ҳатман бо як клипи беҳунартарин сарояндаи кишвар ивазаш мекардед. бозӣ маъқул нашуд, дарҳол ҷанбасташ кард. дар чунин бозиҳо ҳамин қадар тоқат мекунанд. Хамес Родригес ҷони Усмон Кулибалиро наҷот дод. дирӯз дар лигаи ситораҳои Қатар дастаҳои Ал-Райян ва Ал-Вақра ба майдон баромаданд. бозигари дастаи Ал-Райян Хамес Родригес қаҳрамонона дар наҷоти ҳимоятгари Ал-Вақра Усман Кулибалӣ ки бо сабаби истоди қалб ба замин афтод иштирок кард. бозии мазкур ҳанӯз дар қисми аввал ба вақти дигар гузаронида шуд. ин дар ҳоле сар зад ки дар як канори майдон Усмон Кулибалӣ беҳушу беёд ба замин афтода буд. аввалин нафаре ки ба наҷоти футболбози 32 сола пардохт, ин бозигари дастаи ҳариф Хамес Родригес буд. Хамес дарҳол сари Кулибалиро андаке бардошт то шахси аз ҳуш рафта дуруст нафас кашида тавонад. дар чунин ҳолатҳо бештари вақт шахси қалбаш дарҳол аз кор монда меафтад. аз ин рӯ Хамес дарҳол тарзи дурусти онро иҷро кард то пизишкони ёрии таъҷилӣ ба наздаш биёянд. баъди ёрии аввал Усмон Кулибалиро зуд ба беморхона бурданд ва маълум шуд ки ӯ бо сабаби истоди қалб ба замин афтодааст. ҳоли ҳозир Усмон Кулибалӣ вазъи саломатиаш хуб ва дар ҳоли барқароршавӣ аст. табибон изҳор доштанд ки ҳаёти футболбозро ягон хатар таҳдид намекунад. замони баргашти футболбоз ё дар умум тақдири ояндаи ӯ барои баромадан ба майдон феълан норӯшан мемонад. мутаассифона ба мушкилиҳои қалб гирифтор шудани футболбозон чанд вақти охир хеле зиёд мушоҳида мешавад. доим атрофи номи футболбозон калимаи миллион чарх мезанад, вале мутаассифона пеши нафси инсонӣ миллион ҳам камӣ мекардааст. кирои хабар нест, вале вақте гап сари масрафи 3 миллион евро барои сохтмони як хона меравад, намешавад нақл нокарда бигзарӣ. Лионел Месси дар зодгоҳи худ шаҳри Росарио 3 қитъаи заминро як хона кардааст. ин хона кинотеатр дорад, толори варзишӣ ва як таваққуфгоҳи зеризаминӣ барои 15 автомобил. дар ҳудуди ин хона манзиле ҳаст ки он ҷо тамоман ба меҳмону меҳмондорӣ тааллуқ надорад. гуфта мешавад ки Месси нақша дорад баъди хотимаи футбол дар ҳамин ба қавле виллае ки Крепос номгузориаш кардааст,
умр ба сар бибарад. ин хона аз 25 утоқ иборат аст ки қисме аз он ба сифати меҳмонхона ва қисмати дигар барои худ ва аҳли оила нақшагузорӣ шудааст ки сохтмони баъзе аз ҷузъиётҳои он то ҳол идома дорад. маблағе ки барои сохтмони мазкур масраф шудааст беш аз 3,9 миллион евроро ташкил медиҳад. журналисти аргентинии пойгоҳи америкоӣ бо номи эспор аҳи иброз намудааст ки хонаи месси дар бойтарин минтақаи росарио бо номи кентуки ҷой гирифтааст. меҳмоне ки аз дари асосии хона вуруд мешавад пеши худ як ба истилоҳ портрети бузурги мессиро ки аз фарш то сақфи хона бо пираҳани мунтахабии рақами 10 қомат афрӯхтааст мебинад. хона таҳти назорати падари месси хорхе месси сохта шудааст ва аз рӯи маълумотҳо худи месси баъзе таҷҳизоту мебелу ҷузъиётҳои дигарро аз исроил милан ва париж равон кардааст. ҳаёти муҳаммадсалоҳи таърифӣ ба қавле 360 дараҷа тоб хӯрд. муҳаммадсалоҳ мисле ки ба бошгоҳ дар мавриди шартномаи навбатӣ мушкилӣ дорад ва гумон меравад ки онҳо дар ин росто ба мувофиқа нарасанд ва салоҳ роҳи футболии худро тағйир диҳад. шартномаи феълии бозингари мисрӣ бо бошгоҳи ливерпул то тобистони соли 2023 қурб дорад ва ин бозингар дар сурати пешниҳод нашудани шартномаи ҳамкории нав аз ҷониби дастаи мерсисайдӣ агенти озод мешавад. салоҳ доим аз хосториаш нисбати боқӣ мондан дар дастаи ливерпул ҳарф мезанад, вале мисле ки корҳои тамдиди шартномаи нав ба қавле чатоқ аст. журналисти пойгоҳи хабарии The Telegraph Сэм Уоллес иттилоъ додааст ки салоҳ дар розӣ кунонидани раҳбарияти бошгоҳ нисбати баланд бардоштани маошаш муваффақ шуда натавонист ва бошгоҳ барои иҷро кардани талаботҳои бозингар аз ҷумла дар мавзӯи хоҳиши баландбардории маош ҷавоби рад дод. ливерпул омода нест ки он маблағеро салоҳ талаб кардааст пардохт намояд. аз зеро гумонҳо меравад ки ба хотири рушд додани ҷузъиётҳои иқтисодии карьера мисри ливерпулро ба дастаи дигар ки талаботҳои салоҳро қонеъ карда метавонанд иваз намояд. медонед чаро футбол мисли чандсолаҳои қабл ширин нест, чунки футболбозони наврӯид пироҳанеро ки як умр аз садоқати ниҳоят зиёд мебусиданду ифтихор мекарданд барои андак пули зиёдтар ивазаш мекунанд. стивен ҷерард ба ҳеҷ дастаи дигар ки пешниҳодҳои ҳангуфт доштанд гузариш накард ва то охирин нафас ба садоқати ливерпулӣ содиқ монд ва гуфт ки вақте ман мурдам гӯристон не дар майдони Энфилд гӯрам кунед. ҳамаи хабару овозаҳои махсусан журналистон аз ман сар карда дар мавриди муносибати дурушти Роналду ва сармураббӣ Ралф Рангник иштибоҳ баромад. мо то дирӯз дар такя ба расонаҳои боэътимоди варзишии ҷаҳонӣ мегуфтем ки Роналду бо Рангник муносибати бад дорад ва ин боис гардидааст ки португалӣ ҳарчи зудтар дастаи Манчестерро тарк мекунад ва ҳатто эҳтимоли гузариш ба Барселонаро дорад. дирӯз ахиран Криштиану дар минбари баланд ба кулли суолҳои журналистон ҷавоб гардонид. дар мавриди муносибат бо Рангник гуфтааст ки ҳамон вақте Рангник ба даста омад зиёди чизҳо тағйир карданд. 5 ҳафта пеш ӯ ба даста омад ва ҳоло барояш вақт лозим аст ки идеяи дастасозии худро ба бозигарони МЮ мутобиқ гардонад. ман боварӣ дорам ки ӯ кори дурустеро анҷом медиҳад. ман медонам ки ҳоло мо футболи олиро нишон намедиҳем, вале дар пеш имкони бартараф кардани мушкилоҳоро дорем. аз рӯзе ки ӯ омадааст ба назарам дар чанд ҳолат мо беҳтар шудем, вале барояш вақт лозим аст. осон нест иваз кардани менталитети футболбоз ки тарзи бозӣ, фарҳанг ва система ба куллӣ тағйир ёбад, гуфтааст Криштиану Роналду. дар дохил воқеан ҳеҷ гап несту, вале дар берун ҳазор овозаву дарвоза МЮ ягон мушкилӣ ғайр як сармураббию як бозигари голзан надорад. Леонардо Бануччи ҳимоятгари дастаи Ювентусро 10,000 евро ҷарима карданд ва сабаби ин ҳамла кардан бар сари котиби дастаи Интер ва таҳдиди куштани он будааст. ин воқеа дар ҷараёни вохӯрии дастаҳои Интер ва Ювентус дар доираи рақобатҳои Суперҷоми Италия ба миён омадааст. гап сари он аст ки ахиран бозигари дастаи Интер Алексис Санчес дар дақиқаи 120 бозӣ голи ғалабаовари Интерро зад ва ин гол ба торҳои асаби мухлисон ва ҷонибдорони дастаи Туринӣ бозӣ мекард. дар канори берун аз майдон котиби дастаи Интер Кристиано Моцило дар ҳамин вақт аз гол истиқболии зиёд кард ки дохили майдон дар наздикиҳои ӯ Леонардо Бануччи қарор дошт ва ин амали котиб ҳимоятгарро хеле асабӣ кард ки дигар худро идора кардан натавонисту ҷониби котиб давид ва ӯро таҳдиди куштан кардааст. ба иттилои шахсони наздик ба ҷанҷол Леонардо ҷониби котиб гуфтааст ки ту дар пеши чашмони ман махсус чунин хурсандӣ кардӣ, ҳозир туро мекушам.
ин суханони ӯ албатта исбот шудааст ки кумитаи интизомии футболи италия ҳимоятгарро барои нишон додани рафтори ғайриварзишӣ маблағи 10,000 евро ҷарима карданд. ана инро мегӯянд садоқат ба бошгоҳ, вале вақте гап сари банучи меравад, боз хиёнати чанд вақт пешаш нисбати ювентус пеши рӯ меояд ки аз ғарази зиёд замони пираҳани душмани ювентус дастаи миланро ба бар карда буд. 10,000 сухтан барои барқарорсозии боварии мухлисон ба қавле ҷои сухташ нест. ба ҳамин тамом то дидор хайр.